Раҳим Продакшн. Анҷодаям. Ҳечи, я ҳами боғ прогулка буромадам. Майли, хоб бозанг мезанам. Э, Шералиҷон, Шералиҷон, дӯсти азиз, камнамо тамоман рӯзи охирига суроғ намекунӣ, намебиёй. Бародарҷон, медонӣ, зиндагӣ ай кору бору инамеса даводави ин устод, зиндагӣ охи дар зиндагӣ наҷибӣ намешава, хай ту маро медонӣ ку. Инам хеле ай дигар. Хай зиндагӣ ҳамин хелай насиб, рости гап марам. Чо кардӣ, худат чо кардӣ? Ҳечи, падару модарам вай кардестанд ки зангир, зангир бачам. Рости гап 30 солам донишгоҳро тамом кардем, 30 солам ба зангирӣ ба фикр шидай, не? Шидай, чӣ бе, не, бачаи давид? Ҳамонро мегӯм, як сайр гашт кунем, Худованд лоиқ медида боша ягон духтараки зебора. Биё биши, дӯсти азиз. Хай ку гап за, ёфти ягон духтара? Не, рӯсти ҳозир хай кофтеса, мо зангирирам қин шидай, дӯсти азиз. Духтарёвӣ дар ин вақту замон. Хай ку медонӣ. Э бача, ҷора нигаҳ дорӣ ту, э бача? Эй, чора нигаҳ дорӣ? Шералиҷон, дӯсти азиз. О, чӣ гапа, чӣ шид? Чиро нигаҳ дорӣ? Ба нияти хайр он духтараки нишастагиро бин. Э, намура? Интихоби ман. Э, ана арӯс, э бача. Арӯс, аби, ана ира арӯс мега, арӯси тенҷи бадай бародар. Ана дига чӣ мефорад? Таи хушрӯги духтара би охи? Э бача, а бача молодец, а бача, ба худо гап надорам атуда, э. На самом деле ку арӯси тенҷи бача интихоб кардӣ. Хай не, Шералиҷон. Хушрӯгиша нигоҳ кун, ту хай дига чӣ меф, ман хай дига чӣ бу, худат дидесаи. Не, Шералиҷон. Ҳо, чӣ не? Ман он духтари берумолро намегӯям. Ман ана ин нишастагии рӯймолдорро дар назар дорам. Бибин, чӣ қадар духтар. Унамура? Он духтару хоксор. Э бача, ӯ ягон калхозай чия, ӯра нигоҳ ки, духтари хушрӯра нигоҳ ки, биё мо ту бо ман тура гуфтум одамшинос нетун, духтарам арӯс ҳанӯ мешнохтаӣ? Шералиҷон. Ҳо, чӣ кунам он духтари зебоеро ки ҳоло ман нагирифта ту чашмонатро об додию даҳанатро маза. Шералиҷон, дӯсти азиз, ҳаргиз як чизро аз ёдат мабарор ки шояд зеботарин қалб зери кӯҳнатарин либос бошад. Охир дӯстам, ман барои хубии худат гуфтум, о хушрӯгиашро бин. Шералиҷон. Ҳо дӯстам. Муҳим қалб аст, вагарна чашм ҳар рӯз зеботарашро мебинад. Ассалому алайкум. Ва алайкум, ва алайкум. Сада апаҷон, тинҷ ҳастам? Меша. Апаҷон, ами я маз дар кор буд. Чӣ маз? Мази синафалан дорем? Ҳо, дорем. Чанд сумай? 10 сомон. 10 сомона? Қимате ма. 10 сомон доштам. Майли, хуш омадед. Раҳмати калон. Майли. Май бови, ман ягон дору бигирам амҷа. Э, ассалому алайкум. Чӣ хели зараҷон? Саломатӣ, чӣ хели тенҷи? Худо ба хайр боша, ин чӣ гапа, ин тенҷи? Тенҷи, тенҷи. Сакази? Э, не. Ҳа, худо ауз накунам, ба фикрам садама шидам. Э, не, не аст. Хай чо кардага нера? Ами балинса рафтам. Хун споридам, чилик ма буридам. Хун спориди, чилик та буридам? Чӣ ба гиря дорӣ ту? Э, ман созам. Эй, на, ман созам. Чӣ ба гиря дорӣ? Ту чӣ ба гиря дорӣ? Ман созам, э бача. Зиқ шудӣ барои ман. Зиқ шудӣ. Ту чӣ кор кардӣ гуфтӣ? Хун споридам, чилик ма буридам. Шарлота мешавӣ. гиря дорӣ қош? Ӯ маро нав духтур даъват карда ки биё анализи пешоб супор. Духтарҷоне, ирӯз нони қоқ кам шида? О, чаро? Чиба ирӯз ҳама дарошона маҳкам кардем? О, ирӯз якшанбеа. Одамо нестанд дар хонаошон, бисёр меҳмони меранд, нестанд. Нони қоқ кам ҷамъ кардем. Нестанд охи. Э, духтарҷон, хай ин роҳро намедонистӣ, корро намедонистӣ, ман ёдо додум, а? Оҳо, чаҷон. Рӯзои имрӯз якшанбеа, не? Оҳо. Якшанбеа. Ҳонамо хонаро дидестӣ? Ҳона даврози савзай ку? Ҳо, чаҷон. Рӯзои якшанбе шид, анамо хона надро, фаҳмидӣ? О, чаҷон, барои чи як рӯзои якшанбе хона нара? Рӯзои якшанбе занаш дар хона нестай бая. Фаҳмидестӣ? Значит, очаҷон, и хона сир калон дора? И гапо ай ҳаму бибии бобоот мондаги, ай калоно мондаги ай. Фаҳмидӣ? Сири и бисёр, и асрои 19 ай сири и. Фаҳмидӣ? Хай, очаҷон, биё бирем ки автомам гарм шуд. Қоқ ҷамъ кунем. И хонаро ҳамаша ма гаштагӣ мара мешиносам. Ҳозир ту инам ҷода бигар, ман и кӯчаи дигарӣ бирам. Майли, фаҳмидӣ ки имрӯз нони қоқ кам кард? Майли, ох. Ҳар рӯз якшанбе ҳамис меомаданд, ҷумъа якшанбе айни ҳамин талбандагишона. Як бало кунам ҳамин хеле шид гирехта гаштагиян ё. Омадестай. Чига та бихӯрме? Хола? Э, хола! Хола! Нон дора ака? Я акаҷон. Майли. Майли, майли. Худо хайр маҷбур қабул гардон. Рақам хурд. Ҳамон баъди ҳодисаи бобокалон ношидаги бобом да шид, падарам да шид, ина дар худам шид. Баъди ҳамин ҳодиса дига очаш омадана бас кард. Ҳад, бобое, бӯи духтарша оварда қатиш. Ай нозанинайда, как раз очаш қатиш нест. Биё, биё. Ҳама хонаро гаштам, буд кардам. Очам гуфт ки ҳамин хона надорад, хосияти бад дорад. Гапи калонора гӯш кардан дар кор. Меравам. Э, духтар, ай рафтиз. Э, духтар, э, духтар, э! Нон гирифт ҷамъ кардӣ. Ина нон га. Бо ҳаста хона да бисёр. Биё хона будро. Э, акаҷон, ма